Ассаламу алайкум ва рахматуллохи ва баракатуh. Бародарои, на имрӯз мо фильтри дополнительный фильтр алиш кардем. Навш задем. Нигоҳ кунед бародаро. Навш задем. Заодно бо фильтри калона обша сливат кардем. Ҳамун ҷазириша чӣ ҷазирие дора ки ҳами пластмассаша ҳуй мекунӣ, ҳамун обе ки ҷамъ мекуна ё ки ягон ҷазирӣ ҷамъ мекуна, ҳамаш мереза. Баъд чӣ кор кунанд дарко бародаро? И ягон хеле чӣ надора барои солярка качат кунӣ бай фильтра биёя. Ҳозир ҳамин фильтри мо солярка вообще надора, холияй. Чӣ кор кунанд дар кор? Миёед даруни трактор медрой. Ҳамин хел ҳозир нишон метам бародаро. Нигоҳ кунед бародаро. Бисёр техникаҳое ҳастанд ки хеле барои солярка качат кунан надора. Бисёр кас дар зажигани мемона як бор ҳамин хел ждат мекуна, ӯ качат намекуна. Хеле меҷихиш як бор дар зажигани мемониш, ягон овози насос набаромадест аст. Значит ягон солярка падават накест аст. Чӣ кор мекунӣ? Ира мекушӣ бародар, ро нигоҳ кунед. Дасткорс мемониш, трактора дасткорс ки монди, тобш метӣ, мегӯй заводид кунам, заводид намешава. Заводид намешава, ҳамон хел ҳуйш мекунӣ клира. Як бори дига мефаҳмонам ки барое ки дар хотиртон монад, дасткорс мемонӣ барое ки соляркара качат куна, худаш ҳамун чиза гира бара, ҳамун соляркара уже качат кунам гира. Дасткорс монди, ҳамин хел заводид мегӯй кунӣ, заводид намекуна, зажиганая намекушӣ. Ҳамун хел, ҳамун хел. Инам агар халасиёнам кунӣ мешавад тамом. Ака нигоҳ кунед бародаро. Ин овозша агар шанидеста бошен, нигоҳ кунед бародаро. Ин уже соляркара овардестад. Чӣ хел качат мекуна автоматически. Ина бародаро. Где-то ҳозир як чанд минут мешинӣ, уже худаш заводидш мекунӣ, заводид мешава. Ҳозир ина бародаро 1 минут бестем, ку мебинем чӣ хел заводид мешава. Ина бародаро где-то 1 минут шид, 2 минут ҳам нашида, 1 минута чанд секунде шид. Хай қайёш ба хайр рава. И хер агане бояд 5 минут беста. Ҳами 5 минут беста бояд заводид куна. Не ки мон ҳами 2 минут ҳам ношида заводидш мекунем. Ку чӣ хел заводид мешава? Ина мекушем айса. Вайса то метем зажигани. Бисмиллаҳир роҳмонир роҳим. Ина бародаро. Не, да як бор бародаро дидем заводид чи да як бор. Ина